Стадион ё буд нашта стадион. Стадион нав тайёра ки ба сол дигара бояд буд шавад. 30 солагида бояд истифода да. 30 солагида? Яке бар вақт бояд истифода. А 30 солаги истиқлолият. Он 2030 мегӯй. 30 солаги. Ина хона акам буд хоҳар духтарош. Ин ҳами лав хона акам духтарча бачача хча. Ини хона хча ҳар се ҳами хона акам ина. Стадион, а? Стадион. Инҷа Восе дохил мешавад? Ва Восе, райони Восе. Райони Восе. Же, Улбук тамом, райони Восе. Улбук тамом, а? Улбук центр район. Ҷамоат. Шав съёмка мекардем, шав, оле. Ягон вақт бекор шам биём, ба ҳазур биём. Ҳозир сардастакӣ мешавад, зар карон. Вақт нест иқа съёмка, агар вақт мебуд ман весь Тоҷикистона. Съёмка мекунам, весь Тоҷикистона. Ина съёмка мекунӣ мепартем, да? Ава насиб бошад. Бурам Екатеринбург мепартем. Омадӣ биё қати хидмат. Шо насиб. Ман кӯи намак рафтам ростига. Мерем, бурам. Боз мешава рафтан? Чӣ ба намешава? Ҷуда. Ҳаба чӣ? Бо набуд қафода. Тарафи Душанбе рафтан да? Сини клуб мерем. Даст чап мекардем. Мешава? Участка Фирӯза. Ана ки Эмомалӣ уҷа. Сол раҳ пори насупорида ба ҷаноб. Иҷара? Рай нав када, на? То Ховалинга раҳ. Во, ҳам хеле раҳ? Хеле то Ховалинга. Чанак бо Ховалинг набармад. Майда, мерам, любой ҷо. Э, ту на ободии давлат. Любой ҷо. Бошаем. Қишлоқҳои Восе. Мактаб чӣ буд ҷо? Мактаб гузашт. Ина кӯчо Восе. Инҷа қишлоқи Эмомалӣ, Эмомалӣ. Номаш ба номи Эмомалӣ мондаги? Эмомалӣ, о. Қишлоқи Эмомалӣ. Я вақтш Эмомалӣ буд. А, вақтш. Вақтш Эмомалӣ буд. Вақте ки ҳамин Овоз. Бозор, бозори Султони Кабир. Ин бозори Восе, а? О. Ин бозори карчкаву пиёза. Гӯш бозори калон. И кашка пиёз бозор шави, на? Чӣ хел зур навес дора? Эс вилоят ториш чӣ ҳаминҷа дора? мебаранд. Аҳа. Карчкаву пиёза ҳаминҷа мебаранд. Оптовӣ мефурӯшанд. Вилояти Хатлон дохил мешавад? Меян ҳамин тобеи клуб ҳамаша ҳаминҷа бор мебаранд. Табико меян ҳаминҷа. Касе оптовӣ мегира ҳаминҷа мегиранд. Барам қайқа бисёра. Хонаи мо. Вақтида хонаи мо буд. Фаҳмидӣ, молодец. Надидам, ӯ нашнидам. Ки хонаи холата фаромӯш кунӣ ба. Аре рафтан дили бурда дар кора. Дар ин район ая ака? Чӣ дорам? Ҳукуматиш ки ҷуда? Ҳукуматш усуда. У тараф мемонам. И чойхона? Куҷое мегӯӣ? Не, не, не. Лозим нест. Не, не, не. Не, ноҳияи Восе аст дигар. Сердца. Сердца Восе. Инҷа не ки ҳамаш пешбо гарени када. Истиқлол. Орзу. 5 3 та 5. Чӣ такое? Мағозаи қандӣ, 3 та 5. Қандия, қанудия, охир ширинӣ мешавад. Қандӣ. Омада, ресторан да, инами он ду этажа. А бача, конкретный буда ку? Дарини, дунаш. О бача. Ресторан даромада курда. Хайба. Дарёи Ёхсу. Ина, дарёи Ёхсу. Овозӣ ман аст. Овозӣ накунед. Кӯи намак. Тарафи касал намешем. Тараф боду ҳавои намак дора, ҳеч намеша. Чараду ҳеч намеша. Бародаро, ҳеч гап надорем. Бародармон кор кестай. Кор каштеста. Ана дӯстон, мерем тарафи кӯи намак. Агар касоне ки надида бошад кӯи намака, пас ина раҳш. Инаи раҳш. Салом дӯстони азиз, кӯи намака дидаем ё не? Агар дар телевизор дида бошем, пас дар YouTube, дар интернет мебинем. Дар канали Я Таҷик кӯи намак Хоҷа Муминҷон ая ба пуррагӣ наворбардорӣ карда мешавад ва пешкаши шумо мекунем. Дӯстони азиз, як бори дига мегӯм ки боз мегӯм ва боз такрор ба такрор мегӯм ки бародаро, нафароне ки дар хориҷ, берун аз хориҷи кишвар ҳастанд, фаромӯш накунед ки ин наворҳоро шумо бояд ба дӯстони худ бирасонед, то ки онҳо бохабар шаванд аз давлати худ, аз пешрафти давлати худ ва аз ободии ноҳияву шаҳраку деҳотҳо. Кӯи намак, заводи намак, заводи ферри. Ина бародаро, кӯи намак. Ҳама ҳамин намака? Ҳама ҳамин намака. Кишвари кор монай. Баъд ҳамон имзокунандаш маем. Мерам гирефт. Салом алейкум дӯстони азиз, мо ҳастем дар кӯҳи намак. Ина бародаро, дар заводаш, яке аз заводҳое ки дар Хоҷа Муминҷон дар ноҳияи Восе аст, омадем. Аз як сабаби баҳор будан, мақсад пало холӣ аст ва танҳо дар инҷо астаткора мебинем. Захираи намак. Ана иҷа захира намака. Бо хай заводаш мерем, оле ба ҳазур медроем, бо нишонтон метем. Кор кардестан дарунда. Ана иҷа чӣ қадар захира кардагиан. Ана намаки Тоҷикистон, намаки ошӣ, ин намаки шӯрбоӣ. Ана и астатка ба фикри ман баъд ки пала ҷамъ мекунам, охирш мондагира баъд лоючах чалаеш дора ина заводи намак дар шаҳри Кӯлоби ноҳияи Восе, шаҳри Ҳулбук. Шаҳраки Ҳулбук. Бародарони Кӯлоб, ина мо медурем иншоалло ба тарафи Кӯлоб. Ина саршавии Кӯлоб ба инҷа сар мешавад. Иншоалло насиб бошад. Қаҳрамонои Кӯлоб дар инҷа, қаҳрамонои Тоҷикистон. Ина инҷа Кӯлоб, саршавии Кӯлоб бародаро, мо далш мерем. Худо нигаҳбонтон бошад. Ҳама каса ина мо рафтем тарафи Кӯлоб. Заводи намак дар шаҳри Кӯлоби ноҳияи Восе, шаҳри Ҳулбук. Шаҳраки Ҳулбук. Салом алейкум дӯстони азиз, мо ҳастем дар кӯҳи намак. Ина бародаро, дар заводаш, яке аз заводҳое ки дар Хоҷа Муминҷон дар ноҳияи Восе аст, омадем. Аз як сабаби баҳор будан, мақсад пало холӣ аст ва танҳо дар инҷо астаткора мебинем. Захираи намак. Ана иҷа захира намака. Бо хай заводаш мерем, оле ба ҳазур медроем, бо нишонтон метем. Кор кардестан дарунда. Ана иҷа чӣ қадар захира кардагиан. Ана намаки Тоҷикистон, намаки ошӣ, ин намаки шӯрбоӣ. Ана и остатка ба фикрам баъд ай ки пала ҷамъ мекунам охирш мондагира баъд лою чах чалаеш ена дора ина бародарони клуб ина мо медурем иншоалло ба тарафи клуб ина саршави клуб а инҷа сар меша иншоалло насиб боша қаҳрамонои клуб дар инҷа қаҳрамонои Тоҷикистон ина инҷа клуб саршави клуб бародарон мо далш мерем ду нигаҳбонтон бошанд ҳама каса ина мо рафтем тарафи клуб. Салом дӯстони азиз, кӯи намака дидаен ё не? Агар дар телевизор дида бошен, пас дар ютуб, дар интернет мебинед. Дар канали Я Таҷик кӯи намак Хоҷа Муминҷон ая ба пуррагӣ наворбардорӣ карда мешавад ва пешкаши шумо мекунем. Дӯстони азиз, як бори дига мегӯм ки боз мегӯм ва боз такрор ба такрор мегӯм ки бародаро, нафароне ки дар хориҷ берун аз хориҷи кишвар ҳастанд, фаромӯш накунед ки ин наворҳоро шумо бояд ба дӯстони худ бирасонед, то ки онҳо бохабар шаванд аз давлати худ, аз пешрафти давлати худ ва аз ободии ноҳияву шаҳраку деҳотҳо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салому алайкум бародарони азиз, хуш омадем. Мо хуш омадем ба шаҳри Кӯлоб. Як дарвозаи Кӯлобай. Мо хуш омадем. Мо то ҳамин Кӯлоба меҳмондорида мақсад шаҳру ободида гап надорем. Иншоалло ака Кӯлоб медурем, мебинем. Нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб аст, дар ғарибӣ аст, шеруми нари Кӯлоб, ина мо ба ватани шумо, ба зодгоҳи шумо, ба қишлоқу ноҳияҳо, шаҳру кӯчаҳои шумо иншоалло ки медарем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Барои мо роҳи сафед, шумо наворҳоро ба рафиқон, дӯстони худ фаромӯш накунед ки бояд паҳн кунед. Ана медурем ба тарафи кӯчаҳо шаҳри Кӯлоб. Кӯчаҳу хиёбонҳои шаҳри инҷа сар мешавад. Касе ки шаҳри Кӯлоба ба пуррагӣ дидагӣ нестай, пас ин наворро то охира тамошо кунад. Кӯлоба ба мебинед, ба пуррагӣ мебинед. Ҳама ҷоша аз ҳамин рахш сар кардагӣ то мебача хапка то охирша кӯчаҳошав, бозорҳошав, манзилҳошав ҳамаша иншоалло ки мебинед. Шаҳри Кӯлоба ба диққат тамошо кунед. Кадоме ки шаҳри Кӯлоб наомада, мактаби президентия иҷа. Поезд қати? Железнодорожный вокзал. Боғи Хатлон. Нав. Не чойхонаи нав ба фикр. Чойхона Истило. Исфара. Ана дӯсто, дальше мерем. Як саршави ҳол ба шаҳри Кӯлоб надуромаем. Дар Кӯлоб дуромадаем. Шаҳри Кӯлоб сар мешава аз дуртарак. Дӯстони азиз, дар омадани Кӯлобда як нишонае гузоштанд ки уқуб аст ба фикрам. Уқуб аст ина. Уқуби Кӯлоб. Ина мо хуш омадем ба Кӯлоб. Ина бачаҳои Кӯлоби тангенои Кӯлоб рақами 3. Анаи кӯчаҳои Кӯлоб. Ман чанд сол пеш омада будам? Чанд сол шуда? Хеле шуда буд. Центр қати иҷо қад маъқуле ҳамон қати. Центр қати бура хубтар аст. Центр қати съёмка кунем. Пашадарада. Вақто намедонам қишлоқ чи. Ҳоз мепурсем мардум. Ҳоз ҷо дамрем ман мефаҳмам. Унҷоштам. Чаро ҳама ҷоша тамошо мекунӣ, на? Албатта. Тамошо мекунӣ? Биё Пашадара ҳайка, Пашадара меёбемаш. Ҳайка, Пашадара. Чӣ бозаданаш? Қарсам кам. Бозор. Оле бира, оле бира. Ягон ҳо мумкин нест. О, ягон ҷое ки ба ҳазур аз тараф медурем, бозора бо мебинем. Ҷои мошинмонӣ ба фикр ҷода нест. Шаҳр нест, бозор дурем. Бой магазин меша. Ҳар магазин боша, ягон магазин берада медурем. Хаба мисолик мекишем. О, о, беташ. Бозора баъд мем ба ҳазур съёмка шекем. Не, меҳмонхонаш. Забрачка. Бозори калон. Бозори марказӣ. Пашадара ҳайки бо ҷа мерем. Майда майда. Ба ҳам любой ҷош пашадара мешавад. Тамом ҳайшк. Дидаям пашадарара? Бача. Ҳайки пашадара. Инҷа қала, қала. Қала. Бози пашадарам мерем. Дига ҷо рафтӣ ту? Пашадара исна. Чӣ намерем? Ҳазрат Амиҷон, а? Ҳазрат Амиҷон намерем? Мерем, мерем. Рост мегӣ. Ҳазрат Амиҷон мерем? Рост мегӣ. Баъд? Дидам такёз мекишимате. Хаб. Асабур. Кани асабур биё ҷамам зан ман. Шаҳри Кӯлоб. Ҷае ки оле дура. Оле меш. Шаҳра пурра магазин. Хаб ке бача? Байрақи калонтарини шаҳри Кӯлоб. Дар ҳар як шаҳр як байрақиам хеле баланд задагианд. Хаб, хаб. Ина бародаро. Парки Кӯлоб. Боз мерем Ҳазрати Амирҷон. Ҳазрати Амирҷон мерем. Сибоша медурем, ям мебинем. Зиёрат мекунем ва мерем майда майда бо. Ина Ҳазрати Амирҷон. Не бародаро, Ҳазрати Амирҷон адем. Дабошем бо хуб, найда бошем хай. Таваккалтон ба Худо. Ҷо нести. Нест? О, науҷа бар пишти нав мошин да бармонаш. Салом дӯстони азиз, мо ина дар парки Кӯлоб ҳастем. Бачаи ман бобош худораматӣ бобош ба ёдаш даст гиря дорад. Парка тамошо мекунем. Парки нав, парки Кӯлоб. Чархофалак аст. Ина чархофалаки боғи Кӯлоб. Дӯстони азиз, ана дар назди ина Париж, Париж ҳамиҷа? Ё ки уҷа? Париж. Ин ҳамия? Хиёл ман дар уҷа. Ҳазрат Амиҷонам ҳамиҷа. Бобо шахидороматӣ дар ёдаш да. Парки нави Кӯлобай. Дар иҷа тамошо омадагем. Чизе ки шумо дидестен, дӯстони азиз, Ҳама ободӣ ватан ва маленький Парижа. Агар надида бошед, пас ҳозир ман ай пеш рафта шуморо бо ин парк шинос мекунам ва баъдан ба ҳазрати ҳаминҷо мерем, ҷора наворбардорӣ мекунем бародарон. Аз устодам миннатдорам, чунки ӯ маро ба ин намуди варзиш даъват намуд, дастгирӣ менамояд. То айни ҳол ҳар он чизе ки ман аз устодам омӯхтам, ёд гирифтам, вақте ки ҷавон духтар варзишгар шуд, набояд мисли мард рафтор кунад. Аввал фаромӯш накунад, ки ӯ модар мешавад. Ба ин хотир ман баъд аз тамринҳо ба онҳо дарси одобу ахлоқ мегузарам. Аз моҳи март шурӯъ карда мо барои иштирок дар чемпионати ҷумҳурии парки нави шаҳри Кӯлоб. Ку водопроводошон кор мена? Кор намекунад водопроводошон? Тараф маленький Париж мегам дар Кӯлоб да. Салом алейкум бародаро, ина мо дар назди маленький Парижи Кӯлобем. Дар ин Кӯлоб дуромем, ҳазрат ҳамҷон зиёрат домем. Парки навай дӯстони азиз, хоҳед тамоми наворҳоро ба пуррагӣ аз канали мо тамошо мекунед. Дӯстони азиз, мерем ба назди маленький Париж ва мебинем, ки аз чӣ материал сохта шудааст, аз чӣ қадар мустаҳкам аст. Даи Париж ягон кас торш намебирояд, ки всё равно бояд мустаҳкам бошад. Дӯстони азиз, маленький Париж дар шаҳри Кӯлоб. Материалаш пластмасс бошад ё ки оҳан? Ман мехостам ки фаҳмам. Конечно, оҳан. Оҳанӣ буда. Бародаро, ина Кӯлоб омем, на Парижак, на Париж, настоящий Париж, и маленький Париж дар Кӯлоб. Дар кадом шаҳрҳое бошад набошад, ки дар Кӯлоб ҳаст, дар Душанбе дида намешавад. Инро танҳо ин проекта дар шаҳри Кӯлоб гузоштам. Шаҳри Кӯлоб. Мо бояд набурем ба фикр, бурем ё ки агар астапа мерем тамошо мекунем. Хай шаҳри Кӯлоб дар инҷа духи аста, духи базеб ки оригинал маслине. Дар инҷа на Ислам парка? Парка? I love Кӯлоб мерем, I love Кӯлоб. Кӯлобҷон мерем, Кӯлобҷон. Ҷое ки Кӯлоб наистага, ҳамунҷа мерем бародарон. Ина, даромадем. Ин парки нави Париж, Tour de France. Ина бародаро, парки Кӯлоб аст. Парки навша. Ана иҷа. Париж да нагирифтӣ ку? Дӯстони азиз, мо дар пеши Кӯлоб ҳастем, дар ҷое ки нишондоди навистаҷоти Кӯлоб аст. Азиз, дар ин нишон Салом дӯстони азиз, ина мо дар назди навиштаҷоти шаҳри Кӯлоб. Ай дил Кӯлоб, I love Кӯлоб, яъне Кӯлоб барои мо маъқул аст. Кӯлоб яке аз шаҳрҳои беҳтарин ва зеботарин ва қадимтарини давлати Тоҷикистон мебошад. Алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба Кӯлоб. Ина ҳозир мо қати кӯдакҳо дар Кӯлобем, расидем. Бародарони Кӯлоб, наворҳои беҳтаринро интизор шавед. Рӯем аз даромади Кӯлоб. Даромади парк. Инҷа суратгирак дорам, бо ин сурата. Дӯстони азиз, аз пайи татбиқи тадбирҳои махсуси ҷилавгирикунанда мешавад. Тоқаев дар твиттераш навиштааст, ки ҳама маъракаҳои ҷамъиятӣ бекор карда мешавад. Тугжанов дар нишасти хабарӣ дар шаҳри Нурсултон таъкид доштааст, ки аз 13 март баргузории конфронсу семинар ва дигар мехоҳед тамоми ҷои шаҳри Кӯлоба бинед. Пас бародарони азиз, нафаре ки ғариб нестанд, биёем ба шаҳри Кӯлоб. Шаҳри Кӯлоб озод аст, мардумаш бисёр мардуми хуба. Хеле ки мо медонем, мардуми тоҷик меҳмондӯстдоранд. Хеле ки медонем, мардуми тоҷик ба меҳмоно кордор нестанд. Ҳатто мана милиса ҳастай, ба касе кор надоранд. Шумо вақте тамошо омадем, ягон кас ба шумо кор надорад. Паркда кафе Дила Пайкс, Дилепакса, Пейкса натонистем хонда. Хай, мо саводи пурра надорем. Я ходокай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салому алайкум, бародарони азиз, хуш омадем. Мо хуш омадем ба шаҳри Кӯлоб. Як дарвозаи Кӯлобай. Мо хуш омадем. Мо то ҳами Кӯлоба меҳмондорида, мақсад шаҳру ободида гап надорем. Иншолло, ака Кӯлоб медорем, мебинем. Нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб аст, дар ғарибӣ аст, шеруми нари Кӯлоб, инамо ба ватани шумо, ба зодгоҳи шумо, ба қишлоқу ноҳияҳои шаҳру кӯчаҳои шумо иншолло ки медарем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Барои мо роҳи сафед. Шумо наворҳоро ба рафиқон, дӯстони худ фаромӯш накунед, ки бояд паҳн кунед. Салом, дӯстони азиз, ина мо дар назди навиштаҷоти шаҳри Кӯлоб. Ай дил Кӯлоб, I love Кӯлоб, яъне Кӯлоб барои мо маъқул аст. Кӯлоб яке аз шаҳрҳои беҳтарин ва зеботарин ва қадимтарини давлати Тоҷикистон мебошад. Алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба Кӯлоб. Ин авози мо қати кӯдако дар Кӯлобем, расидем. Бародарони Кӯлоб, наворҳои беҳтаринро интизор шавед. Ина бародарои, кафе аст, ки дар даруни парки Кӯлоб. Тага лимончояш крепкий буда, як чойник лимончои конкрет заказ кем, задем. Давлениё паст шида, ки то омадана давлениёмон баланд буд. Мо рафтем, ака давлениё паст шидага, давлениё паст шидага. Мерем ака тарафи ҳазрати Амирҷон. Ина иҷа рафт да. Дӯстони азиз, бо ҷои тобистона кафе, бо ҷои тобистона дора, ки мешинӣ, бо дар иҷа чахчах ка ягон пиёла чой мегирӣ, мехӯрӣ. Нади не, бародарам дар иҷа меҳнат кардеста, кор кардеста. Ана аваз медурем, бародаро, ҳазрати Амирҷонро мебинем иншоаллоҳ. Ҳазрати Амирҷон медурем, наворбардорӣ мекунем, шумо дар нишон медиҳем. Парко бисёр ҷойҳои зебо дорам. Ана ҷои нишаст дорам, мардум нишастагиам, нишастагиам дар инҷо. Ана инҷа бо дарвоза дора, аз парк метавонед ки свободно. Бисмиллоҳу раҳмони раҳим, ба зиёрати ҳазрати Саид Али Ҳамадонӣ дурой, ки ба ном ҳазрати Амирҷон мегӯянд дар шаҳри Кӯлоб. Дар инҷо боз як санге дошт, санги калонтарин буд, ки дар инҷо гузоштааст. Шояд мо ин сангро бинем. Санг дар назди оромгоҳи Мир Саид Али Ҳамадонӣ аст. Бародаро, чӣ хеле ки гуфтем, биё рафтем санга бинем, сангша мебинем. Дӯстони азиз, анай дарахт, ина дарахтош гул дора. Абдусабур, э Абдусабур, санга мебинӣ? Э шеф, шеф, хадмат тамоман дига гап намезана. Бародарон, ина ҳазрати Амирҷон мегӯям, Мир Саид Али Ҳамадонӣ. Дар ин ҷо як санге аст. Ин чандин таърихи қадима дора, не ки барои мо ин санг аст. Ана санг Бисёр одамо ҳарчи дар бораи ин санг гап мезананд, таърих медонанд, аммо мо ҳеҷ намедонем. Мо медонем, ки танҳо ин санг аст ва навиштаҷоти зиёде дорад дар ин ҷо. Ба забони арабӣ бошад ё ки форсӣ бошад. Мерем дальше. Рафтем. Дӯстони азиз, ин ҳамон санге аст, ки мегӯянд вақте шуда аз ҳамин манзил гирифта бурданаш, ҳамин Кӯлобда як шамоли сахт омадагиа. Ана хиштои даври пеш барои вақти пешда ростакӣ мехондияна, паҳмакӣ не, ростакӣ. Ман чӣ хелесем? И мегум ҳамун санге, ки вақте мегӯянд ай Кӯлоб ҳамин санга мегиранд, мебаранд, ҳамин Кӯлобда як шамоли сахт меояд. Ҳамин хел буд? И ҳамун сангая? Ана бародаро, и ҳамун санг аст. Ана мегзарем дальше. Рафтем, биё, биё. Ана мегзарем дальше ба ӯ тарафи мисали Ҳамадонӣ. Дӯстони азиз, алайкум ассалом. Майли, ҳазрат, оз мо мерем дар ҳам дан дар дуо мекунем шумо. Майли, майли, насиб. Кул. Ҳо, бародарҷон, мо як одами намефаҳмидагӣ. Бале, бале, ҳазрат. Ана ҷа мешинем, дуо мекунем иншоллоҳ. Ӯ ҷа мешинем, дуо мекунем. Фаҳмо, фаҳмо. Бузургвор дар ин ҷай ӯ санга. Кадом? Тагамда чандин чандин шахсиятҳо хобай. Дар таги ҳам санг? Ӯ санга мазора таямон. Мо бузургвор ки дар вақт ҳамун санги боло шафтан шамол шида хонам бузургвор. Ба ӯ хути чунди. Хути санге, ба хути ҳамун ализо бузургои хуб кардим. Ба чӣ вақт қард мекунад? Қард намекунад. Мегум бифаҳмед санг. Мо намедонам, одам аввал мефаҳмонем. Ман иҷо медонам, ман санг барои ман санг, ман санг мегам. Баъзе одам гаҳвора мега, баъзе одам мақсад. Не, ҳамун санг дидо ба гиди оятҳои Қуръон бо хат шикаста. Одамо намефаҳманд, мегӯяд санг хоҳӣ так мазор, агар ки мазор намеши вақти гирифтани ҳамдо шамол шид. Ҳамин дар мазор, дар даромадани мазор дуруст ай дуо кардан ё ки дар ҳамун болои мазор? Не, даромадани сим задан туғри намеяд. Дуруст нест. Қадар олимо меяд, барои чи? Барои масалан мегӯяд пура мезанад, сар мешавад. Ин инҷа меши дуо мекунӣ. Ҳо, тамом, хафа нашед. Мо ҳам ҳаминҷа мешинем, иншолло ки дуо мекунем. Инҷа мешинем, дуо мекунем. Биё. Бародарони азиз, дӯстон, рафиқон, барои ҳамаи шумо ман гуфтанӣ ҳастам, ки дӯстони азиз, нафаре ки ба ин ҷамъият кӯшиш ва ғайрат намояд, ки дӯстони азиз, аз сабаби мо аз тарафи парк даромадан, аз ин тараф баромадем ва ин тарафро бубинед, ки саршавӣ ин Саид Али Ҳамадонӣ. Ҳар нафаре ки аз ин ҷо роҳ мегардад, мегузарад, ин ҷо як мазоре аст, ин як бузургвор хобидааст ба номи Саид Али Ҳамадонӣ, ҳазрати Амирҷон. Ба ҳамин хотир ҳар касе ки ба ин то гузашт, як бор омин мекунад, мегузарад. Ана бародарони азиз, чӣ хеле ки мо гуфтем, аз тарафи парк омадем, ба ҳамин хотир мо аз ин тараф баромадем. Шумо метавонед аз ин тараф дароед, аз ин тараф тарафи парк бароед. Мо ба мошин омадем, аз тарафи боло айше наворбардорӣ кардем. Худо ҳаматона нигаҳбон боша. Мо дар шаҳри Кӯлоб ҳастем, ина назди ҳазрати Амирҷон даем. Бом мегӯем, ки бародарони азиз, дар ҳар куҷо ки қадам мондем, Худованд дӯст медорад он бандаеро, ки намоз мехонад, баъд аз намоз дуо мекунад. Дуо ин маҳзи ибодат аст. Дар ҳар куҷое ки бошем, худатон дуо кунед, иншоалло Худованд мустаҷоб мегардад. Ина даруни шаҳр ха гап занед, ки ба музика шавад. Кадом магазин? Ҷа нест магазин ҳам ҷуда пурра. Ана иҷрои боғи Сафар Амиршоев. Ин боғи Сафар Амиршоев наошида. Қатъиан боғ ҳарча яке када. На ҳамин боғ ҳам то тора ҳама ин боғ. Гӯиш ки худат охи? Айҷа хонаҳои фурӯшӣ пайдо шуда. Ман барои боғи томафи шуморо боғ боға тамошо кунед. Ана боға дидед, ҳамлавто ҳамилава боға. Боғи саргашта. Боғи Любофо. Я чап гирим ё. Боғи ошиқон. Я чап гирим ё. Оянга мемонад ра. Ира дар хонаи худшо мемонам. Туғоиш мемонад ра. Ира дар хона туғоиш мемонем, мерем кунем. Боз бугум ба клуба бия. Лекин мо тамерем ки тамошо кунем. Хирургия, қишлоқи тиллоӣ, ина ёро намеписам, кас намеписам қишлоқи тиллоӣ. Пашадарам ҳамис на? Ова. Ова, ова. Ин хитоиё дорам ниҷа куйна. Куртаистан буга. Куртаистан я тафтар. Во! Автобус оста. Ча Тамоштепа? Э, ҳу, ном се филай ку, филай че? Мо амро ай вақти кӯдакимон тамошо мекардем. Чи уҷа? Уҷа чи ай? Тари. Ҳайкале. Ҳайкале. Ҳайкале чӣ бошад? Намедонам чи ай. Даври кӯдакӣ ябаде. Ҳайкала даври Союза. Мо гравери санча мекардем. Автомайкаи Кӯлоб. Дальше мерем. И кӯчаҳои Кӯлоба. Кӯлоб ай вақташ этаж дошт, на? Общежит дошт. Ай вақташ ҳами домоҳо буданд. Ин ҳами раҳ қатӣ дида. Дида. Қишлоқи тиллоӣ анам тамера даст чап мегардем. Қишлоқи тиллоӣ. Ина магазин. Рай дрени кӯчая. Ова. Тагоко танарагоко качия. Канда. Канда. Домо ана, значит, домои даври Союза, я. Чизи Союза. Ол навигари нест оли дай бай. Навигари ҳам лавлаво кам ро ро рӯ раҳда. Лавлава кошта. Рӯ раҳда раҳда. Ҳам ҷое ки виднияй ку. Инҷа. Фаҳмидед куҷора гуфтам? Ина кандай раҳ медидӣ? Не, фаҳмидед куҷора гуфтам? Ова. Ана ҳами қишлоқи тиллоӣ. Қишлоқ. Қишлоқи тиллоӣ. Золотой кишлак. Бачаҳо қишлоқи тиллоиро тамошо кунед. Ана. Ҷият. Ана ки ком тараф янга. Неморо писандако. Ҳа? Пори кӯчаҳои тиллоӣ ан ё. Қишлоқи тиллоӣ. Не якум кӯчаш, дуюм кӯчаш, на? Э тиллоӣ ака. Гӯё ки хай тиллоӣ аҷа ягон тилло пило надорам. Дар вақти албатта ягон кас ягон тиллоӣ ёфта боша. А, дуюм кӯча. Рост бира хона ҳавай. Ина бародаро. Бо ҳуйка. Мо гуфтем маҳкам мешавад ко? Маҳкам, ина маҳкам мекунем. Кнопкара мечапам. Замок дамонаш мақсад. Надора замок. Тари маҳкам худшона метавонам. Ин азор майда чӯда? Болошо? Болош унҷа майда чӯда. Ин поёна бозор. Бозорча, ова. Астаямо? Ова. Ин тақатиёз мумкин нест рафтан, рои дигари хати. Э бача ин ҳамаи. Нест, ис не Пашадара. Пашадара ис не охе. Бозорча дар кор нест, ози гуфти бозорча ку? Ну, магазин сара бас. Хайда бозорча ра би. Баъд бирем, а? Рафтем бозорча. Ина магазин. Хеле бирем, ягон чи харид кунем. Ина чизе ки маъқула. Бозорча. Бозорча баъд айча мегардем. Ма худам е леле заряд куфт. Фақат гам назаки. Навора гази мекунем. Не домое ки мебини, даври Союзан. Ягон чи олиҷа сохтани нест. Ина ик хай нава. Хати гудако тамома, тамома видео кана мешава. Худоё, мара меринам. Бача шаиста, бача шаиста, духтар нарасура. Не таксио Пашадара. Гӯшу гӯшу дам гудакот боша. Хаб ки кин чаке маймун. Мачид ку мачид? Уна мачид. Калон сохтянаш ку? Сохтест, он накард. Нам мачид кия? Мулайда. Мулайда. Сохтест. И ганда калона ёхи. Калона, калона. Беҳад калона. Даври Союза чанд ҳазор одам мебурде. Эй. Даври Союза хуй. Полный гирд шуй буд. Я мачиди калона ё? Поёни Пашадара да? На, мо ҳами территория мачид аст. На, мачиди Мулайда. Ҳеч ки наки надодуш, а? Не, надодуш. Мурдаш да ната дига ҳеҷ вақт намешавад. Шахси кай? Не, мактаби чанд? 42 боша? Намедонам чанд. Ин КГБ кор кагер. Ком расташ да мерим? Ком раста? Ине, ине. Эй, кадом расташ да мере ҳарӯз? Рост, а? Не, иса. Иса? Ман намедонам охе. Ҳо, намсунам. Ҷа. Ҳами тарост ҳамеша рафта? Ҳам тарост? Рост. Рост бира хубтара. Рост бира хубтара. Иҷа Пашадара, улица Пашадара. Рост барои хонаи ки буд? Сайфулло ё ки Шоҳбача? Гап за ки ҷа музикаем. Мусори свалка ами клуб. Хонаи Момад ҷо буд? Ҳамҷа боло. Э, у дига ҷо. Ҳамиҷа дара. Чӣ? Бар ба бар дара. Ки? Момад. Момам ё Шабача? Момад. Ман намедонам мама. Ман ҳамун қасол якум бора фаҳмидистам. Иҷа мачита, о, на тарафи мачита иҷа. Иҷа хай ки кӯчаи бобои Азиза, зор шава баракати кӯчашон. Ина кӯча ина. Кадом Азиза? Ҳамида бигардем. Ҳамида охе, гуфт ушда бигардем. Ҳамия? Ҳамия ям намедонам. Ин хонаи кия бипурс? Бародарони азиз, ина қалъа Кӯлоб. Ина тамошо кунед, рози то даруни бозор, ҳама ҷоша мерем съёмка мекунем. Бародарони Кӯлоб, мо дар қалъа ҳастем. Ина қалъаи Кӯлоб да, иншоалло то бозор, вокзал, автовокзал ҳамаша видео мекунем, нишонтон мекунем. Бо мо бошед, иншоалло ки мерем ҳамаша наворбардорӣ мекунем, аз пеш барои шумо нишон медиҳем. Дӯстони азиз, ин қалъа аст, қалъаи Кӯлоб. Ҳозир пушша мерем, съёмка мекунем, мебинем. Даруни қалъа медурем. Ҳамаша медурем, наворбардорӣ мекунем, пешкаши шумо мекунем. Инҷа бо бозор дора. Бозори Саховат. Бародарони азиз, бо дар пушти ҳами қалъа, ина хеле як қалъа, як манзилгоҳ, як ҷо ҳаст. Ина пушташ, атрофаш, ина бинен ғайрат аз ин ҷо метова. Дӯстони азиз, дар ин ҷо қалъа аст. Ина қалъа дар ҳами байна, ина ҳами диринда қалъа мегӯянд. Ина дидем бародаро? Ина қалъа мегӯянд. Намедонам барои чӣ ра қалъа мегӯянд ё ки ча ана ина бо ай тараф қалъа. Дӯстони азиз, аз қалъа биромадам. Мана қалъаи ки дар маркази шаҳри Кӯлоб аст. Ана қалъа, минтақаҳои беҳтарин ва зеботарини шаҳри Кӯлоб аст. Мо дар инҷаем ва мо кӯшиш ва ғайрат мекунем, ки тамоми минтақаҳои зебои шаҳри Кӯлоба пешкаши ҳама мардум кунем, ки мардум бубинанд. Мардуме ки надидиянд шаҳра, тамоман Кӯлоб омадагӣ нестанд, ҳатто намедонанд, ки шаҳри Кӯлоб чӣ хела, соображать намекунанд. Ҳамун мардум дамо нишон доданием, ки ана шаҳри Кӯлоб ана хеле ҷоё дора, хеле ҷоёи зебо дора, ҷоёи базеб дора. Биёен шаҳри Кӯлоб як бор фуроен, тамошо кунем. Ана қалъа бирем, инҷа пеши шерои Кӯлоб биёем. Ана инҷа нависондагия, навистаҷоте ки "I love Кӯлоб". Инҷара бием, бинем, расм бигирем, сурат бигирем. Ана бозорш равем, паркҳои нав дора. Бародарони Кӯлоб, мо дар қалъа ҳастем. Ина қалъаи Кӯлоб да. Иншолло, то бозор, вокзал, автовокзал ҳамаша видео мекунем, нишонтон мекунем. Бо мо бошед. Иншолло, ки мерем, ҳамаша наворбардорӣ мекунем, аз пеш барои шумо нишон медиҳем. Дӯстони азиз, аз қалъа биромадум. Мана қалъае ки дар маркази шаҳри Кӯлоб аст. Ана қалъа, минтақаҳои беҳтарин ва зеботарини шаҳри Кӯлоб аст. Мо дар инҷаем ва мо кӯшиш ва ғайрат мекунем, ки тамоми минтақаҳои зебои шаҳри Кӯлоба пешкаши ҳама мардум кунем, ки мардум бубинанд. Мардуме ки надидиянд шаҳра, тамоман Кӯлоб омадагӣ нестанд, ҳатто намедонанд, ки шаҳри Кӯлоб чӣ хела, соображать намекунанд. Ҳамун мардум дамо нишон доданием, ки ана шаҳри Кӯлоб ана хеле ҷоё дора, хеле ҷоёи зебо дора, ҷоёи базеб дора. Биёен шаҳри Кӯлоб як бор фуроен, тамошо кунем. Ана қалъа бирем, инҷа пеши шерои Кӯлоб биёем. Ана инҷа нависондагия, навистаҷоте ки "I love Кӯлоб". Инҷара бием, бинем, расм бигирем, сурат бигирем. Ана бозорш равем, паркҳои нав дора. Бародарони азиз, дӯстон, рафиқон, инаи Равшан мегӯям, территория Равшан. И чораҳа, чора дора, панҷта чораҳа. Мерем, инаи хонаи ЗАГС мегӯянд дар Кӯлоб. Дальше мерем, ин тараф қалъай, қалъай. Қалъаро ба шумо нишон метиҳам. Бегоҳӣ шидааст. Дар ҷо нависондагиаст, ки Кӯлоб, I love Кӯлоб. Дальше мерем, бародаро, аз ӯ пара мегзарем. Аз ҳамин тараф ӯ тараф аз видео мекунем, баъд бозор мегзарем. Дӯстони азиз, ана шаҳри Кӯлобда мо як рӯзем. Ҳамин наворе ки шумо дидесем, як рӯза навори моа. Мо ҳар ҷое ки рафтем, як рӯза мерем. Вақти зиёд надорем, ки мақсад мо бесем, ҳар куҷо иҷа алоҳида алоҳида наворбардорӣ кунем ва ба шумо нишон диҳем. Ҳамин як рӯзаш ба фикрам достаточно барои баъзе бародароне ки мефаҳманд, ёд карданд Тоҷикистона, именно бо шаҳри Кӯлоб боша. Кӯлоб як минуташ барои вай бародарон як фахра, ки Кӯлоби бостониро як минута наворбардорӣ кардагем. Барои ба хотири ҳам бародаро мефахрам. Дӯстони азиз, ҳаматона Худо нигаҳбон боша. Шаҳри Кӯлобай бо диққат то охира тамошо кунем. Ин маркази савдои Лола. Дальше мерем, бародарон. Яке случайно мабодо ягон кадр да ягон зана ғалтид, ягон одами ғалтид, ки мо намешиносем, намедонем, случайно яке ғалтид, бахшиш да, бародаро. Бо вақти хафа нашин, ки апову хуарои моро рафти дар Кӯлоб съёмка каде. Ҳай, дуруст бифаҳмед да, бародаро, мо барқас ягон каса мақсад наворбардорӣ намекунем. Дӯстони азиз, маркази савдои Лолара бин, Ғайрат ва ғайраҳо. Инҷа Кӯлоба, торговый центри Кӯлоб, бозори калон. Бародаро, барои шумо ина наворбардорӣ мекунем, то ки шумо, дӯстон, бародарон, рафиқон, бубинед. Боз наздиктар мерем, иншоалло, ки Бозорро аз дарунаш наворбардорӣ мекунем, ба шумо нишон медиҳем. Ҳозираша территорияша тамошо кунем. Рӯ паруш магазин чия? Мактаба. Талабо мактаб дарс мехонанд. Рӯ парӯи ҳамин бозори калон мактаба. Намедонам ки рақами чанда. Мактаба. Парада маркази савдо бозор. Бародаро, бозори Кӯлоб медурем. Ҳама ҷоша наворбардорӣ мекунем. Ҷоиштаки бо дастмон бураса, зумон бураса наворбардорӣ мекунем, нишон медиҳем. Салом алейкум. Гӯштфурӯшош куҷода ака? Дӯстони азиз, поёнтар дар ҷои гӯштфурӯшо гӯштфурӯшоро съёмка мекунем. Ҳама ҷоро мебинем. Ана инҷа боз мошин хата гӯштфурӯшо куҷо бошанд? Салом алейкум. Гӯштфурӯшош куҷода апа? Салом алейкум. Анҷа Тимури гӯштфурӯш ка? Тимур. Тимури гӯштфурӯш. Бачаҳои Сайфулло ҳам нестанд? Бачаҳои Сайфулло маҳкам рафтанд. Бародаро, бинем бозор. Тараф бозори калон аст. Даромади бозори калон аст, ина чакафурӯшо. Чакау фурӯш. Гӯштфурӯшову чакафурӯшо. Не, раҳмат. Инҷа Тимури гӯштфурӯш ай нест ай? Тимур? О. Тимур нест. Гӯштфурӯш. Темур? О. Темур. Нест? Э, Темур аст бола гӯштфурӯш? Темур. Бародарон. Бозори Кӯлоб. $3. Охо, зайбанг наметиҳам то. Аюсак, ҷун ёри? Сота мекова. Бозор чӣ бай хаторӣ кард? Бозор чӣ бай хаторӣ кард? Бара мебошад дигаиши. Ҳазор раҳмат ба ин ответи конкретни. Бегаиши охи. А, бегониши? Соат 6 неста. Бачи. Шашава. Соат чанд мекунед? Соат 6 тамом. Намедурам бозортон айхтон. Шумо куҷо? Ай Пашадара. Қишлоқ. Қишлоқ? Ай говсурои ҳар чизе мекамад. Хола назани кадомера. Ай ба худо қасам инҷа мегӣ ки хола ҳамашон шӯхане бовар мекунӣ? Ай шӯхӣ ба шӯхӣ, ай шӯхӣ ба шӯхӣ, ай хандара мекушанд то. Барам хост так гирехтум. Чӣ гапе гуфта бошам бародаро, бахшиш. Даромади гап гуфтем, камтарак ҳазр шӯхӣ кардем. Дар ҳақиқат мо аз ҳамин маркази шаҳри Кӯлоб, аз кӯчаи Сино ҳастем. Давомаш дӯстони азиз мегардем, давомуша. Давомуша тамошо кунем дӯстони азиз. Дӯстони азиз, территорияи бозори калони Кӯлоб. Мерем ба тарафи вокзал. Неҷа аптека дорам. Ин вокзал. چرا به من خبر نداده؟ چرا به فیران زنگ نداده؟ آنها در کشک ما چیکار میکردند؟ بیبی جان! میران! میران! من در همین جایم، حاضر میفرایم. تو بیهوده در اینجا داد و فیغان مکن. پسرم به اینجا آوردن را مناسب دیدم. تا اینجا من برادران عزیز، من چیزی را از دست نمیدهم سمی. اگر با من نگویی که بمب در کجا ترکانده میشود، تو را آتش میزنم. هرچند گویی هم آتش میزنم. در همه حالت تو را میکشم سمی. یاور تو چیکار میکنی؟ همسرم را کشتند. همسر و دخترم را کشتند. وکزال طرف وکزال. تو انجارا بازار برادران عزیز، اینا آرزوشوشون. آرزوشوشون. Дӯстони азиз, вокзалаш аст, вокзали Кӯлоб. Таксиҳои ҳар ҷо мерафтагӣ. Таксиҳои ҳар ҷо мерафтагӣ. Душанбе. Я нафар намебарем. Бародари азиз, терминали мусофирбарии шаҳри Кӯлоб, таксиҳои Кӯлоб, рекламаи Кӯлоб Москва. Тамошо кунед. Терминал тамошо кунед. Терминали Кӯлоб, ин автобусҳои Кӯлоб. Терминалш ном дурна. Ронанда туро дар хона интизоранд. Мақсад эҳтиёт бош. Ин рекламаи автобусҳои Кӯлоб. Инҷа таксиҳои Кӯлоб. Ина дӯстони азиз, автовокзали шаҳри Кӯлобам наворбардорӣ кардем. Таксистҳои Кӯлоб Душанбе ҳамаш ҳаминҷа истодагианд. Ана мо камакак наворбардорӣ кардем, хеле зиёд не. Хай то андозае. Бо як бор дигар барш наворбардорӣ мекунем. Мошин дар поён мондагиаст, пеш мошин рафтем. То кӯчаҳоша. На, дядя! Дядя! Ана, боз мерем я. Хӯракча, пачка. Ава мекунем, баъд пашадарам мерем. Мардума хоҳанд. На. Лабосе мондагиа то. Тамом. Ҳоло ӯша бо пашадарам мегзарем. Вале ни рай кӯчаи синги қатӣ мерем, хеле навигари уҷа ҳаст. Хештабор надорем. Кӯчаи Чапаева ё Перома Чапаев Чарамгарова ё Чапаев? Ҷара? Ҷара бахта. Чапаев че? Аҳамият наметам. Кӯчаҳои райони худмон аҳамият наметам. Хак медонам куҷо чӯро рафтан дар кораи кӯрдаҳо. Ман Пашадара ашка. Дигар шусмесам Пашадара шави. Рафтан хеле гаштем ҷоша. Иси дубор рафтем. Констрасията. Иси мерем Пашадара. Чуа? Кӯча? Кӯча ҳам таъмир шаврем. Не, уси неста. Уси неста оху. Ма фаҳмидем оху. Уси чия? Тара ҳам. Рафтем хамса. Ин хай мара гуфтам. Тра чикина. Ҷара нишон бад. Ман надидам оху. Ма гуфтам ҷара нишон бад. Ярус шафиқ, эҷа бо бозрони. Ярус, короче, шафиқ қадастем, баъд бояд исм кардем, исмш кардем, ки ярус поёниш кардем, баъд гуфт ки гуфтам иҷа, баъд гуфт ки худат гуфти Исраил, ман гуфтам ти шафиқ. О ти шафиқ, мана чӣ гӯш мекунӣ? Ман бигум баъд дар инҷо бур бира мерем. Каза тавш додам. Чанд сол клуб намеомадӣ? 2 сол ши, 2018 омадам. Хай омадӣ, тари бисёр истода будӣ. Ам хеле чӣ хеле истодисам. Ам хеле, хай тари хай чӣ гап не тамрин мешава светофор қад. О, мерем сейчас. Шото хеле зиёд шидаги, эй абача шуда. Ободониро бин. Нигоҳ кун чӣ хеле ободонӣ шидаги. Бозор тамом дигаргун шуда. Саломат. Халқ нисбатан хеле хеле ча гирифтан халқ. Ғайрат кадай, ғайрат. Инами свет арзон мекард ҷаноби Олӣ, бояд хеле сустар мешид. Оре як муроҷиат мекунем аз номи худ. Свет арзон. Шабонарӯз додеста свет. Шабонарӯз ҳаст свет, охир қимати бада. Чанд сом буд пешвозӣ чанд сом буд? 16 дирам буд, ози 23 дирам, 24 дирам шуд. 1 киловатт, аммо як то хӯрданаш 1 киловатт мешава ё не? Не, хак сад бо то мехӯра бояд. Шур шуд. Не ки бисёр кор мекунад, зимистон хай истифода мебарад. Хай плита да плита монӣ тамом дига қири суд мерава. Аба ча вақт ҳама қариб қарздор аст, ҳама халқа пулни қарздор кард. Норак соз шава ба арзонаш. Не, норак соз а роғун. Роғун, роғун соз шава. Ина шото шудеста боса. А? Ин шотои нав. Ах. Боз мерем занг дака мегирем, мерем уҷа. Куҷо? Хонаи шабача. Хеле шишт. Баҳора, а? Баҳораи нав, хонаҳои нав надидӣ? Инаи навай, а? Баҳор. Инҷа худаш ҳам баҳор буд, а? Баҳор буд, аз навсозӣ кам навш кам. Диди чӣ хел кӯча бо хеле фарқ дошта. Кӯчада рафтагӣ набудид. Донишгоҳи давлатии Кӯлоб. Не хона чия, садика озе? Ва садика озе. Не хона ки камали чӣ? Афурсидо. Афурсидо, садика. Но ки ту ҷои хона гирифта шуд, на чӣ ҷо гирифта. Забор дошт, ки забораш гирифта, на? А, бача иҷа садика, прокуратура ка, ҳама. Беташвиш, мо одамои саргашт беташвиш, мо ягон ҷо ягон чи намекунем. Любой чида мерем. Насиб, насиб. Ус ки омадем дар хонаи шумо меместем. Майли, худо нигаҳбон бошад, мардум. Майли, дӯст мерем онҷа медурем, мешинем. Тага як минут гап мезанем, чахчах мекунем. Ту мешини гап мечи, буфорад агар ус мерем. Мада фарқ надорад. Маша, ҳол мерем, бишинем куҷа чӣ меган. Куҷа чӣ меган? Тонам ҷо хӯрдам серум. Серум. О, не центральный куча. О, центральный кучаи Пашадара. Инҷо чӣ хеле будан ҳа. Ҳозир танишна дар назар мо куча чаши дега агар. Ҳамин кучаи калон ҷамъия. Центральный куча шам. Пашадараи поён мегуфтан инҷара. Туй мешиди ҷо мо Пашадараи боло ба Пашадараи поён меомадем. Дуюм қадам. Ҷанг ҷанг. Дасти рост. Рост, рост. Рост мегардем. Остановка. Куча дар рост мешавем, якам хона медурем, баъд мофарагиш. Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ана мо ҳозир ба кӯи Пашадара ромадестам. Ана набинед чӣ хел аз ин боло ҳама ҷон ҳайон аст. Мебинем. Ба духтар таи? Не, дӯстони азиз, ин кӯҳе аст ки мо дар кӯдакӣ ҳатто болои кӯҳ баромадагӣ будем ва ҳозир ки син сол ба ҷое расидааст, боз мо ба инҷа бармегардем ва инҷара наворбардорӣ мекунем. Кӯчаи Сино, ая? Кӯчаи Сино. Ина бародаро. Чапаш. Дар кӯдакӣ чанд бор мебромем, мефуромадем. Бародаро, бинин, ӯ тараф ҷомеа, ая? Болои кӯ да хона буд, кадом кӯ? Я мардак буд, духтарак дошт, ҳамсинфои ма буданд. Болои ҳамо чӣ да? Хона ҳозир ҳама пурсида болои кӯ. Ҳамсинфо будам, ман ҳамин қа намедонам ҳамсинфом ки, фақат медонам ки як мардак буд, духтар дошт, дугоник буд. Болои ҳамо кӯ охирон, охирон чӣ буд? Охирон хона. Охирон хона, хонаи ҳамо буд. Хонаи мо ку? Аз мерем. Ина бародар, ахай болош наброем мешава. Ҳаминҷаро мебинем. Бародарони азиз, агар хоҳед ки мана кӯчаи Синои шаҳри Кӯлобро ба пуррагӣ бинед, пас наворҳое ки мо дар Ютуб мепартоем интизор шавем. Мана инҷа худи кӯчаи Синои шаҳри Кӯлоб, Кӯлоби бостонӣ, яке аз кӯчаҳое мебошад ки дар рӯи ҷаҳон аҳолии инҷо паҳн шудааст. Яке аз онҳо оилаи Акрамов, Акрамҷон. Бошен. Бачаи Акрам. Ки дар Сирлос бачаҳош ҳастай. Худаш дар Москва будим бародар. Худо нигаҳбонтон бошад бародарони ғариб. Ин инҷа кӯчаи Синои шаҳри Екатерин, шаҳри Кулоб мебошад. Кӯчаи Сино, мо Сино 200 буда мо хонамон. 244. 244. Ана бародаро заката фақат намихе мебинем. Чӣ зебо аст, на закат. Мо рафтем хай ба поён. Фарматон ба Худо дӯстони азиз. Кам-кам тамошо кунед. Бо дар охири видео нафароне мемонем ки одамои яке аз намоёни ҳами кӯча якташ акай Эмомай, дигараш падари Файзулло чим дора? Акай Шералиай, хай звезда, звездаш охираш акай Акрамшо, ина хати оилаш дар инҷа гудакор, акай Самад аста иҷа ва ғайраҳо. Акай Рустам, акай Рустам дар иҷа хал ва ғайраҳо. Бародарони азиз, то боздид. Бародарони азиз, агар хоҳед ки мана кӯчаи Синои шаҳри Кулобро ба пуррагӣ бинед, пас наворҳое ки мо дар Ютуб мепартоем интизор шавем. Мана инҷа худи кӯчаи Синои шаҳри Кулоб, Кулоби бостонӣ, яке аз кӯчаҳое мебошад ки дар рӯи ҷаҳон аҳолии инҷо паҳн шудааст. Яке аз онҳо оилаи Акрамов, Акрамҷон, бачаи Акрам, ки дар Сирлос бачаҳош ҳастай. Худаш дар Москва будим бародар. Худо нигаҳбонтон бошад бародарони ғариб. Ин инҷа кӯчаи Синои шаҳри Екатерин, шаҳри Кулоб мебошад. Бародаро, кӯчаи хонаи мо ку? Ку рафтем хонамона бинем? Ма дирнаш медирем. Ки нест шарширанга хонаш нест? Чин дора? Ки гирифтаиш? Бачае ки гирифта? Имом гирифтагиш буд. Не, колодесе ки мо дар дирнаш қурбақа мепартам бозӣ мекардам. Чира? Мун бушкай битонира. Не, уда, айда дроз буд. Куз? Ура бурдан. Ҷо? Ура доду якаса. Ҳазор раҳмат. Хача ба ҳамин хонамон як шумона намонди беста дар инҷа? Ягон нишона намонда. Ин ҳами чиқриш нишона. Оҳ бача, субҳаналлоҳ. Ду тақсимаш кай, а? Шави, дар шави парки Кулоб, ин шаҳри Кулоба дар шави тамошо кунед дӯстони азиз. Шаҳри Кулобай дар шави. Як қисмиш. О, хай қисми, гуфти гапо. Главниш, главни дорогаш, а? Тарафи вокзал рафтан. Бачаҷон. Ина бародаро тамошо кунед. Кулоба, ина Кулоб дар шави. Дӯстони азиз, Кулоб дар шави. Бачаи хуб будаи шумо ҳамира ғам метеда. Шаҳри Кулоба дар рӯшанӣ омадем, наворбардорӣ кунем кӯчоша, ҳатто дар рӯи кӯчоша. Ана бор дар шави, ина шаҳр наворбардорӣ мекунем. Я равшанае. Ман мехоҳам ки ҳамин равшан ҳаминҷа сраза 12-15 этажа шава. Ранги банки, ранги почтаи Душанбе пеши чияку Сомонӣ. Ҳамҷара алиш кунед илтимос ва хоҳиш. Не пеши қалай бояд як намуд беҳтарин май дошта бошад. Як доми беҳтарин бошад. Ин қала. Хонаи бахта нишон. Хонаи бахта дидам. Қала инаи ғайрат. Намедонам, торговый центр, магазин ё гостиница. Торговый центр. Ғайрат. Маркази савдо. Маркази савдои. Гостиница, гостиница чи гирон нест чута. Гостиницаи Хатлон. Ин бозори калонаш. Ина бародаро, ина хак бахшиш бародаро, ина я духтаракошон. То закиш. Ами беҳад духтаракои хуб доранд, духтаракои хушрӯ доранд шаҳри Кӯлоб. Ховарако, апа, япо. Ина мо ҳамиҷа оилавӣ омем. Беҳад духтаракои, духтарои ба маданияти, духтаракои хуб. Мардум меҳмондӯстдоранд. Инҷа мардум меҳмондӯстдоранд, бачаву духтар ҳама ҳамаш хеле забони ширин доранд. Бозору ман меанамуд приколом кардам, як зо кашидам гирифтам даруни бозор. Ас мегӯм чиро бозортон сӯй надора? Мега чун чи гу хандара киштагам. Ина вокзале. Ина ҳамаш такси. Ина вокзал. Ина Душанбе мефирем. Оз уно уҷа бес ку ягон мошин арзонтар биём бирем охе инҷа. Ҳач мешава инҷа ҳам бес. Оз барои ка ки папути инҷа меоем, уно пеш да бес. Ман меом, баъд меом вай мекунам. Чанд сум мерам айвосе? Айвосе ҳар хел дора, 35 сум, 40 сум. Тамом, ман инҷа 35 сум, 30 сум ёфтум мерам. 100 сум қафошам метем, мешинем мерем. Ина бародаро мефирем такси. Авача. Такси. Кулло.